ассалому алайкум бинандагони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоъоти ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. бо шарофати истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ва сиёсати фарҳангпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз таъриху фарҳанги тоҷик ҳамчун мероси тамаддунсоз дар сатҳи ҷаҳонӣ муаррифӣ мегардад. дар ин раванд шаҳри Панҷакен низ саҳми худро мегузорад. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорамон Далери Бозор. бо шарофати соҳиби истиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон ва таваҷҷӯҳи пайвастаи ҳукумати кишвар ба ҳифз ва муаррифии мероси таърихиву фарҳангӣ, имрӯз миллати тоҷик ҳамчун миллати дорои тамаддуни қадима дар арсаи ҷаҳонӣ шинохта мешавад. пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳифзи ёдгориҳои таърихӣ ва муаррифии фарҳанги миллиро ҳамчун яке аз самтҳои калидии сиёсати давлатӣ муайян намудааст. дар ҳамин замина шаҳри бостонии Панҷакент ба маркази муҳими муаррифии таъриху фарҳанги тоҷик табдил ёфтааст. имрӯз 6 ёдгории таърихии ин шаҳр ба феҳристи мероси ҷаҳонии ЮНЕСКО ворид гардиданд ки ин нишонаи эътирофи байналмилалии мақоми тамаддуни миллати тоҷик мебошад. ёдгории саразм ки таърихи беш аз 5000 сола дорад, далели равшани кишоварзӣ, ҳунармандӣ, шаҳрсозӣ ва равобити фарҳангии ниёгони тоҷик мебошад. дар баробари он Панҷакенти қадим ҳамчун маркази бузурги фарҳангиву маъмурии суғд шинохта шуда, деворнигораҳо ва қасрҳои боқимонда аз сатҳи баланди санъат ва тафаккури иҷтимоии суғдиён шаҳодат медиҳанд. аз ҷумлаи дигар ёдгориҳои шомили ЮНЕСКО метавон Тали Хамтуда, системаи обёрии Фарметан, шаҳраки Санҷаршоҳ ва санъати меъмории Хоҷа Муҳаммади Башораро ном бурд ки ҳар кадоми онҳо саҳифаи равшани таърихи давлатдорӣ, шаҳрсозӣ ва фарҳанги обёрии ниёгони тоҷикро инъикос менамоянд. ин дастовардҳо маҳз дар даврони соҳибистиқлолӣ имконпазир гардиданд. ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз кишварҳое мебошанд ки дорои мероси бисёр ғании таъриху фарҳанг ҳастанд. агар Панҷакентро мисол биёрем, дар шаҳри Панҷакент зиёда аз 300 ёдгориҳои таърихию фарҳангию монументалӣ қарор дорад ки имрӯз 6 адад ёдгорӣ дар рӯйхати мероси умумибашарии ЮНЕСКО дохил шудааст ки аллакай ин ёдгориро дар сатҳи умумибашарӣ, яъне дар сатҳи байналмилалӣ ҷаҳон эътироф кардааст. бо ибтикори пешвои муаззами миллат барномаҳои давлатӣ дар самти эҳё ва ҳифзи ёдгориҳои таърихӣ амалӣ шуда, Панҷакент ба яке аз самтҳои муҳими сайёҳии фарҳангӣ табдил ёфтааст. дар баробари ёдгориҳои таърихии ҳунарҳои миллӣ низ дар Панҷакент эҳё гардиданд. қабул гардидани шаҳри Панҷакент ҳамчун шаҳри ҷаҳонии ҳунармандӣ барои сӯзанидӯзӣ бори дигар исбот мекунад ки фарҳанги тоҷик дорои арзишҳои умумибашарӣ мебошад. имрӯз Тоҷикистон бо такя ба таърихи кӯҳани худ ва бо роҳбарии пешвои миллат дар арсаи ҷаҳонӣ ҳамчун давлати дорои тамаддуни бостонӣ муаррифӣ мегардад. ҳама ин бозгӯи он аст ки сиёсати фарҳангпарваронаи сарвари давлат на танҳо ба эҳёи ёдгориҳо, балки ба эҳёи рӯҳи миллӣ ва муаррифии шоистаи миллат дар арсаи байналмилалӣ нигаронида шудааст. Далери Бозор, Зарҳуни Неъматулло, шаҳри Панҷакент, ахбор. қадамҳои устувор дар роҳи кабудизоркунӣ. фаъолияти гармхонаҳои Институти биологии Помир дар самти таъминоти шаҳру ноҳияҳои вилояти Бадахшон бо гулҳои ороишӣ ва маҳсулоти полезӣ назаррас мебошад. барои омодагӣ ба давраи нави кабудизоркунӣ беш аз 30 000 қаламчаи гулҳои садбарг ва 50 000 гулҳои путуния ва салвия дар гармхона нашъунамои хуб ёфта истодаанд. дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба таъминоти маҳсулоти полезӣ ва рушди гармхонаҳо диққати ҳамаҷониба равона гардида, дар ин самт кормандони илмии Институти биологии Помир ба парвариши ниҳоли гулҳои ороишӣ рангоранг барои оро додани гулгашту хиёбонҳои шаҳру ноҳияҳои вилоят машғуланд. гармхона дар масоати 72 сотих бунёд гардида, гулҳое ки декабри соли гузашта кишт карда шуда буданд, дар ҳолати хуби нашъунамо мебошанд. ғайр аз ин зиёда аз 3000 қаламчаи гулҳои садбарг низ сабзиш ёфта итминон меравад ки моҳи апрел барои идораву муассисаҳои қаламрави вилоят бо нархи дастрас ба фурӯш бароварда мешавад. дар ин гармхонаи замонавӣ зиёда аз 50 азур кӯчати гули ороишӣ, аз он ҷумла гули салвия, петуния тайёр карда шудааст ва онро моҳи декабр кормандони мо тайёр карда дар хок шинонданд ва баъди шинондан як моҳ парвариш намуда, баъд аз он ин
این کوچت گل رو با قوطیچه او یا الویده پرورش نموده ایستودند. بعد از اون در ماه اپریل باشد این گل کوچت این گل رو برای خوجگی و دهخونی فرمیری برای مؤسسه های ولایت و برای شخصون الویده برای فروش تور کرده میشن. بعد پرورش و صادرات گلها گرمخانه برای کشت سبزوات از قبیل پامیدور، بادرینگ و کبودی آماده کرده می شود. با اطلاع کارمندان علمی اینستیتوت در گرمخانه زراعت نشونمای خوب پیدا نموده مواد غذایی نیازی اول به ساکنان ولایت پیشنهاد کرده می شود. تخم گلها از پایتخت کشور شهر دوشنبه دسترس گردیده کارمندان اینستیتوت بیولوژی پامیر کوشش می نمایند که کارو در جاده آبادانی و کبودیزارکنی محیط زیست در سطح ضروری براه مانده تا تجلیل 35 سالگی استقلال وطن، سبزگردانی و زیبایی دوچند کوچه و محله های مرکزی ولایت و ناحیه ها را تامین نمایند. яке аз омилҳои гирифтани ҳосили баланд ин шудгори тирамоҳӣ тавассути тракторҳои тасмачарх мебошад. Ба гуфтаи мутахассисони соҳа, шудгори тирамоҳӣ моҳҳои ноябр ва декабр гузаронида шуда, ин омил коркарди босифати хокро ба вуҷуд меорад. Зеро аҳамияти коркарди босифати хок баҳри дуруст нашъунамоӣ ёфтани зироату сабзавот ва дар маҷмӯъ ба беҳтар шудани ҳосилнокӣ муҳим дониста мешавад. Гузориш дар ин хусус. таъмини амнияти ғизоӣ аз ҳадафҳои пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб рафта, истифодаи самараноки замин аз ҷониби хоҷагидорон мавриди таваҷҷӯҳи хоса қарор мегирад. ба гардиши кишоварзӣ ворид кардани замин, беҳгардонидани ҳолати мелиоративӣ бо мақсади баланд бардоштани ҳосилнокӣ ва саҳмгузории бештар дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат ҳадафи асосии кишоварзон мебошад. аз ин рӯ кишоварзони вилояти хатлон тавассути ба роҳ мондани машварату семинарҳои омӯзишӣ бо иштироки мутахассисони соҳаи кишоварзӣ чунин талабот ва нозукиҳои кори хоҷагидориро аз худ менамоянд. мутахассисони соҳаи кишоварзӣ иброз медоранд ки бориши барф дар мавсими шудгор бисёр ба манфиат буда, майдонҳои кишавандае ки қаблан шудгори хушсифат гузаронида шудаанд заминаи хубе баҳри кишти пунбадона маҳсуб меёбад, зеро сардӣ ҳашароти зараррасонро аз замин нест карда хокро барои сабзиш ва нашъунамои дилхоҳи зироат мутобиқ мегардонад. мо бояд донем ки ҳар як зироат талаботи ғизо ба вай чанд килограмм аст. аз ин ҷо маълум мешавад ки солҳои пеш маълум карданд ки миқдори азоднокӣ дар хокҳои миёнае ки ғизонокиашон то 1% азод дорад, дар ин гуна хокҳо албатта миқдори муайян маълум карда шудааст ки аз 180 то 200-250 килограмм моддаи нитрогенӣ додан лозим ва 180 то 200 килограмм фосфор додан лозим ва 60 килограмм то 70 килограмм калий додан лозим аст. яхобмонӣ ва яхҷуфт аз омилҳои нигоҳдорандаи намии замин ба ҳисоб рафта ба манфиати кори деҳқонон мебошад. дар баробари ин мутахассисон барои истеҳсоли маҳсулоти аз нигоҳи экологӣ тоза, истифодаи нуриҳои органикӣ, биогумус, бионурии баҳор ва дигар витаминҳоро тавсия медиҳанд. дар ҳамин шабу рӯз кишоварзону хоҷагидорони вилояти хатлон аз тамоми имконот мақсаднок истифода бурда, шудгори замин, омода намудани майдонҳои корам ва дар маҷмӯъ агротехникаи кишту парваришро ба кор бурда истоданд, то ин ки бо гирифтани ҳосили фаровон сабади истеъмолии кишварро ғанӣ гардонанд. кишоварзони ноҳияи файзобод ба мавсими кишти баҳорӣ омодагӣ мегиранд. бо ин мақсад тавассути тракторҳои тасмачарх шудгори заминҳо идома дошта, ҳамчунин саҳмдорон яхобмониро низ баро мондаанд, ки барои фаровонҳосилии маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ мусоидат менамояд. гузориш дар ин хусус. кишоварзони ноҳияи файзобод дар фасли зимистон ки табиат дашту даманро барфпӯш намудааст, тасмим гирифтанд ки шудгори заминҳои корамро тавассути тракторҳои тасмачарх ба таври шабонарӯзӣ ба сомон расонанд. барои сари вақт ба анҷом расонидани ин тадбир айни замон тавассути 4 трактори тасмачарх шудгори заминҳо идома дорад. масъулон яхҷуфтро барои боздеҳи замин ва нест гардидани ҳашароти зараровар ба мақсад мувофиқ мешуморанд. бештари майдони заминҳои корам бо усули яхҷуфт барои маъракаи кишти баҳорӣ омода карда мешавад. маҷмӯи заминҳои киштшавандаи саҳмдорон 6284 гектар буда 2941 гектари он обӣ мебошад. албатта ноҳияи файзобод аввалин дараҷа шуда дар ноҳияҳои минтақа
کشتی تیرماهی و کشتی غله‌دانگی را بر زیاد اجرا نمود که نقشه این سال 105% اجرا گردید. دورنمای کشتی تیرماهی در ناحیه فیض‌آباد 1600 گکتار بوده 105% تامین کرده شد. هدف اهل زحمت ناحیه ثمرناک استفاده بردن هر قطعه زمین کورم، رویانیدن 2-3 حاصل در یک سال، به دست آوردن حاصل فراوان زراعت کشاورزی و تامین بازار استعمالی با محصولات نیازی اول می باشد. میدان عمومی باغات ناحیه 4280 گکتار را در بر میگیرد. برای دریافت حاصل فراوان عین زمان باغداران در برابر دیگر عامل‌های مهم اگرتکنیکی همکنون از برف باریده هم ثمرناک استفاده میکنند. ذخیره کردن برف در اطراف درختان عامل مهم بوده برای نیست گردیدن حشرات ضررآور بسیار سودمند می باشد. همچنین در میدان زمین‌های کش گردیده سهمداران یخابمانی را براه ماندند. راه اندازی چنین تدبیرهای سودمند امکانیت می‌دهد که خواجگیداران ناحیه سال جاری حاصل بلند محصولات کشاورزی به دست آورده با این وسیله در غنی گردیدن بازار استعمالی با محصولات نیازی اول سهمی ارزنده می‌گذارند. با دستگیری‌های حکومت کشور در شهر کنیبادان و رشد ساحه طب، بهداشت تامینات مؤسسه‌های طبی با تجهیزات و لوازمات ضروری، баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида, бобати такмил додани донишу малака ва маҳорати кормандони соҳа тадбирҳои зарури роҳандозӣ карда мешавад. фароҳамсозии шароити созгору заминаи хуби моддӣ техникӣ имкон медиҳад ки сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ беҳтар гардонида шавад. гузориши ҳамкорони мо. дар шаҳри конибодом ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар самти беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ ва ба талаботи муосири хизматрасонии тиббӣ мувофиқ намудани фаъолияти муассисаҳои тандурустии шаҳр тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ мешаванд. бояд тазаккур дод ки солҳои охир соҳаи тандурустии шаҳр аз ҷумла беморхонаи марказӣ ба таври назаррас рушд меёбад. пойгоҳи моддию техникии муассисаҳои соҳа пайваста мустаҳкам гардида сатҳу сифати хизматрасониҳои тиббӣ беҳбудӣ меёбад. ахиран дар доираи тадбирҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлолиятии давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар беморхонаи марказии шаҳр шӯъбаҳои ҷарроҳии кӯдакона, амрози навзодон, шӯъбаи таваллудхона ва беморхонаи бачагонии шаҳрӣ таъмиру азнавсозӣ ва бо таҷҳизоти муосири ташхисию табобатӣ муҷаҳҳаз гардонида шуданд. با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان بیمارخانه کودکانه شهر با پررنگی خوشصفت از تعمیر برآورده شده با تجهیزات‌های معاصر تجهیزانیده شد. جواباً به این غمخوارها ما طبیبان کوشش میکنیم که به مردم کنیبادان و مردم خلقمان از صدق دل خدمت میکنیم. бояд гуфт ки дар солҳои пеш таъмирталаб будани иншоот ва норасоии дастгоҳу таҷҳизоти ташхису табобат мушкилоти асосии табибон ва дигар кормандони беморхонаи марказии шаҳр ба ҳисоб мерафт. аммо дар давоми 2-3 соли охир аксари иншооти беморхонаи марказӣ таъмиру навсозӣ карда шуд. дар ин баробар дастгоҳу таҷҳизоте ворид карда шуд ки дар гузашта ба он ниёз бештар буд. фароҳамсохти шароити созгору заминаи хуби моддӣ техникӣ имкон медиҳад ки сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ низ беҳтар гардад. ҳамин зайл кормандони беморхонаи марказии шаҳри конибодом баҳри амалӣ намудани барномаҳои солимӣ нерӯи худро дариғ надошта кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки дар нигоҳдории сиҳатии мардум саҳми арзанда дошта бошанд. собир аюбӣ, саҳбони қурбон, шаҳри конибодом, ахбор. бо афзоиши талабот ба нерӯи барқ ва ҳифзи муҳити зист, истифодаи манбаъҳои барқароршавандаи энергия, бахусус панелҳои офтобӣ аҳамияти бештар пайдо мекунад. оид ба ин масъала дар шаҳри ҳисор аз ҷониби намояндагони агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуд. шаҳри мавзӯъ дар таҳияи ҳамкорони мо.
истифодаи панелҳои офтобӣ махсусан дар минтақаҳои офтобии кишвар хеле самаранок аст. Он метавонад манбаи устувори нерӯи барқ барои хонаҳо, муассисаҳо ва ҳатто корхонаҳо гардад. Ин таъкидҳо зимни гузарондани корҳои фаҳмондадиҳӣ дар шаҳри Ҳисор миёни истифодабарандагони нерӯи барқ аз ҷониби масъулини агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ таъкид гардид. Ҳамчунин гуфта шуд, ки истифодаи панелҳои офтобӣ на танҳо хароҷоти нерӯи барқро коҳиш медиҳад, балки ба кам шудани ифлосшавии муҳити зист низ мусоидат менамояд. Бисёре аз сокинони шаҳру деҳоти Ҳисор аллакай ба истифодаи ин технология рӯ оварданд. Бахусус сокинон дар деҳаи Боғистони ҷамоати деҳоти Сомон бо дарки масъулияти баланд ва дар посух ба даъвати роҳбарияти олии кишвар истифодаи панелҳои офтобиро ба роҳ монданд. Ба гуфтаи сокинон, баъди насби панелҳои офтобӣ хароҷоти моҳонаи нерӯи барқ ба маротиб кам шудааст. Корҳои фаҳмондадиҳӣ бо мақсади роҳандозӣ намудани ин тадбир миёни якчанд корхонаву ташкилоти шаҳри Ҳисор низ гузаронида шуда, ҳамчунин ба масъулини идораҳо маводҳои иттилоотӣ тақсим гардид. бар асари сӯхтор дар яке аз меҳмонхонаҳои Фаронса 4 нафар осеб дидааст. 300 каси дигар ба ҷои амн кӯчонида шуд. Дар садамаи нақлиётӣ дар Руминия 7 нафар мухлиси дастаи футболи Юнон ба ҳалокат расид. шаҳри ин ва дигар хабарҳо аз хориҷи кишвар. дар Фаронса дар меҳмонхонаи Грэнс Элпс сӯхтор ба амал омад. Дар натиҷа 4 нафар аз дуди сӯхтор ҷароҳатҳои сабук бардошта, 300 нафари дигар ба ҷои амн кӯчонида шуд. Тақрибан 100 нафар оташнишонон ва 60 адад техникаҳои махсус ба ҷои ҳодиса сафарбар гардиданд. Сабаби ба амал омадани сӯхтор то ҳол маълум нест. Тафтишот идома дорад. дар Португалия тӯфони Кристин ба амал омад. Дар натиҷа 3000 нафар осеб диданд. миёни осебдидагон 2 нафар бо ҷароҳатҳои вазнин ба ҳалокат расиданд. афтидани дарахтон дар роҳҳои мошингард ба ронандагон мушкилӣ эҷод намуд. дар баъзе минтақаҳои кишвар сокинон бебарқ монданд. бар асари ин тӯфони шадид дар баъзе минтақаҳо мактабҳо то муддате баста боқӣ мемонанд. тибқи иттилои хадамоти ҳолатҳои фавқулода зимни бартараф кардани корҳои бартарафсозии офати табиӣ техникаҳои махсус фаъолият доранд. дар натиҷаи суқути ҳавопаймои мусофирбар 15 нафар дар Колумбия ба ҳалокат расиданд. тибқи иттилои мақомот алоқа баъд аз 12 дақиқаи парвоз гум шудааст. суқути ҳавопаймо дар як минтақаи кӯҳии Колумбия ба қайд гирифта шудааст. мақомот мегӯяд, ки ҳавопаймо пурра хароб гардидааст. сабабҳои садама то ҳол маълум нест. тафтишот идома дорад. дар Руминия бар асари садамаи нақлиётӣ 7 нафар ба ҳалокат расида, 3 нафари дигар осеб диданд. дар микроавтобус мухлисони ҷавони футболи Юнон қарор доштанд. сабаби ба амал омадани садама бархӯрдани микроавтобус ба як мошини боркаш мебошад. дар ҳамин ҷо барномаи иттилоъоти ахбор ба поён мерасад. хайр, сарбаланду хонобод бимонед.